ساکن ناحیه حصار جماعت دهات حصار سفر الف خیر مسئولین اویلادور موقتا بیکار مدتی 11 سال می شود که روی بی‌مسئولیتی بی‌سوادی طبیبای ناحیه حصار عذاب میکشم. тавларза шидум намуди тавларза борида омадам беморхонаи марказӣ гуфтанд ки ту бемории эпилепсия чӣ намуд беморида ту гирифтор шудагӣ гуфтам баъд ҳам хел дору рецепт нависта медод ҳам хел мерафтам дору меовардаму хеле кол мекарданд ба ҷои ҳам тавбат узҳои мардагинагиман варам кардагия ҷигарман варам кардагия мегуфтам ки ака баъди тавбати шумо ҳамиҷоам варам карда ҳамиҷоам дар мекунам мегуфт ки ту бори вазина бардоштагӣ уҷа дар кардагия ё ки иҷад боша ҳами хел ту безеб хорафтагӣ барои ҳамиқа уколо ҳами хел буд ки баъди ҳамо кол кардан дига пешову дошта наметавонист. Вақте ки ҳамо доруа мехаридум қатъи ҳам таблетка аптекачӣ мегуфт ки бародар ту и қатар ия бисёр истифода бурсодӣ ҳами тия мегуфт ё касали рак намепечонад касали рак да печонда мекуша мегуфт ма рост ягон бовар намекардам давай бовар намекардам акои табиб боварида буд охи ҳами хеле шидам ки се бор ина хонадор шудам ҳами як касала як намуд касала ду бори пешинаша оилаам буромада рафтанд баъди тавбати вай дар беморхонаи марказии ноҳияи ҳисор ма ростшавум паноҳӣ омадам айвай дар беморхонаи рақами яки шаҳри душанбе муроҷиат кардам якта уролог буд ҳоли номаш хотирам буромад вақте муроҷиат кардам гуфт ки бародар ту чӣ намуд уколу дорӣ ё чӣ намуде чие истифода мебарӣ ки ҳамин қуввати мардита паст мекунад қуввати мардита паст касай пешове ки пешове меша ҳамиё гуфтанд магнию калсию оҳане ки дар таркиби бадани инсона ҳамиё шушта бурсода ба безуриётӣ ҳами мерасонада гуфта буд. баъди вай бо ба наздикӣ рафтум муовини сардухтури ноҳияда якта ба якта ҳам хел фаҳмондум беморхонаи марказида гуфт ки телефон кард пеши гуфт як терапевт ра гуфт ҳами хел одам мера пеши гуфт ҳамия қабул кун ҳамия дида буро гуфт пеши вайш рафтам вайш ташхисои рентгения дид ҳамаша дид мада доруи вазбуҷдител дода доруи вазбуҷдител дода доруи вазбуҷдители вай мада чӣ дар кӯя ки вақте хунукӣ дар бадани ма чӣ хел мисол турби водопровод крайник маҳкам усу мотор кор куна ай киҷо мереза охи ай ҷаноби олӣ ай вазорати тандурустӣ ай тамоми сохторҳои давлатӣ ҳами мехоҳам ки ҳами табибоя ҳами намуди ҳами бори табибоя ҳами зери назорат гиранд ки то ки мардуми осоишта ҳами зиндагии ҳалол кунанд барое ки ҳами хел бесаводо ҳами болои сӯхта намаков мекунанд. ду се бор муовини сардухтури ноҳия пурсида буд мада баъд гуфт ки ҳамо ампулҳое ки тия укол кардагиан гуфт ҳамо ампулҳоя биёр гуфт мо да нишон теб ба мо да ту бовар мекунем гуфт аймобайн 11 сол гузашта ма киҷо медонам ки ампулҳо дар киҷоан ки ваёе ҷамъ мекунад агар хеле бошад хай дигар ҳам постоянно укол ки кардан ампулҳое мегирем ҷамъ карда мемонем ки ояндада бо ҳами хел укол кардем агар худи вазорати тандурустӣ ё ҷаноби олӣ хоҳам ма ҳамия пурра ба таври тиббӣ метавонам исбот кунам ки ма рӯи ҳамиё ма ҳами 11 сол шуда азоб мекашам.